Салому алейкум, бародарои азиз. Хуба ки бародарон, иншаллоҳ саломатитон ҳама хуба, тинҷа. Худованд соз бошен, тинҷ бошен. Бародарон, кадомед ки медурен, ҳамин даромадан баробар биза бародар лайк таба, як комментария ки чётко бинависон, як гапи хуб бинависон бародаро, бовар кунед. Баъдеш душмон ҳақорат мекунад, на медонам дигар чӣ шон бигӯ. Субҳоналлоҳ. Алҳамдулиллоҳ ки мо бародарои худмона дорем. Одамое ки эҳтиромон мекунанд ҳастанд, бародарое ки алҳамдулиллоҳ. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом, ва алейкум ассалом. Баҳром, Баҳромҷон хуби бародар, Диловар ака. Зинда бош, саломат бошед, саломат бошед бародар, саломат бошед. Салому алейкум, зинда ва саломат бошед. Раҳимов саломат бошед бародарҷон, саломат бошед. Хубем бародаро ҳама каса, саломатитон хубай? Кор буро ҳама хуб, тинҷ иншоллоҳ. Иншоллоҳ, иншоллоҳ, иншоллоҳ бародарам, иншоллоҳ. Ва алейкум ассалом. Хубен ҳама каса, саломатитон хубай бародаро? Чӣ ҳол доред? Алҳамдулиллоҳ бародар, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Ҳами ва алейкум ассалом бародаро, алейкум ассалом, хуш омед бародаро, хуш омед. Дарми балнисаи Саратовем бародаро. Алҳамдулиллоҳ имрӯз ана равон кардем бародарора. Дар ҳамин ҷа дромем ҳамин балнисада бечоро. Чандш вазмина не чанд нигаҳ кардем, дар ҳамун главни суратш ҳастай ку хатимон. Ҳамиятш ҳамун бародаре задаги сараш мақсад чист? Субҳоналлоҳ, бовар ку ҳоли бародарора мебинӣ. Хай на самом деле, на самом деле безеб задагиян. Худованд шифо диҳад. Омин, омин, саломат бошед. Салому алейкум акаҷон, худованд нигаҳбонтон бошад. Ва алейкум ассалом, алейкум ассалом. Ҳаст ягон кас медроем бародаро, ягон кас ҳастай ки бидроем гап занем. Ма телеграма да мемонам. Э субҳоналлоҳ, бу телеграма да уҷа, э телеграма. Телеграмаи мара дорем бародаро? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, раҳмат. Шумо созен, хубен? Доктор, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Аллоҳ нигаҳ. Саломат бошӣ докторҷон. Не, надорен. Телеграмаро чӣ хел кунем бугум? Бигирам бимонанд. Ҳозир мегум, мегиранд мемонанд. Ҳозир. Так, так, так. Телеграмаро мегум, бидроен иҷа иншоллоҳ ки гап мезанем. Да не бародар, ҳозир бори чӣ не. Алҳамдулиллоҳ сум ҷамъ шидеса, ёрдам кесан ҳозирам алҳамдулиллоҳ кадагин, кадем ку бародаро. Збор кардагем алҳамдулиллоҳ ёрдам кардесам бародаро. Аллоҳ баракат шум та. Аллоҳи меҳрубон баракат шум та. Бародаро барои кисаи мара намекунанд. Барои бародарора мекунанд алҳамдулиллоҳ. Ҳастан инҷа бародарое ки алҳамдулиллоҳ ҳар касе мекунад барои ҷони худаш мекунад. Аз як минут ман мегум, телеграмаро мегум, мемонам бародаро. Медорем суҳбат мекунем. Ҳозир бояд гап мезанем. Як минут, так. Як минут. Э, Саида бугам телеграмаро бугу поёнда чикна зангш биза, бугам поёнда бимона. Ҳозир бародаро ана ки суҳбат мекунем ки мақсад чӣ хел шидаги ай кор. Э, ҳамин дина бовар ка, ҳамин комментариятҳоро нигаҳ кардам. Субҳоналлоҳ, дар миҷа гуфтем ки бародаро гапҳои лишний гап назанен. Дар ҳамиҷа бародарои узбекмон тамошо мекунанд алҳамдулиллоҳ. Бовар кунен, хай мерем шукронаи Парвардигор, ҳурматмон мекунанд, эҳтироммон мекунанд. Не ки мегӯянд мон ки ака чӣ ба комментарият медорӣ, фақат душмону ҳақоратат мекунанд. Хай ягон сум мегирӣ, ягон сум мехӯрӣ, чӣ кор мекунӣ? Мега ина мо мехӯрем. Мо мехӯрем, не ки мекунем. Мегӯм не охи, намегирам, намекунам. Мега хай чӣ ба душмону ҳақорат мекунанд? Субҳоналлоҳ, дар ҳамун видеоам гуфтем ки бародаро ҳамира тамошо мекунанд, а бача аз барои худо зора кардем, нола кардем, ҳами баъзет ҳами пастита ишонате бо ҳамун кортона мекунед, аз худо наметарсед, аз худо шарм намекунед, ин қадар дашном ҳақорат мекунед. А бача мақсад гап дорен, Дашном ҳақорат мекунӣ, наметавонӣ ай пеш биёӣ гап зани амира. Бо мега пашол, Аллоҳ лаънатат куна, Аллоҳ хору залилат куна бадбахт. Аллоҳ хор Парвардигор ҳаминҷа бачакҳои хушрӯ, бачакҳое ки хушрӯ, субҳон Аллоҳ мебинӣ, хушрӯгии ӯро мебинӣ. Парвардигор бобур матра дар ҳамин ҷои анами мурдагиҳо медидимад. Парвардигоро ака инами бадбахтҳоро Худованд ҷоншона бигира. Бачакҳое ки залалшон ба кас нест, ба кас залалшон намерасанд бечоро. Хайр рӯзи будай. Парвардигор анами бадбахтҳоро нест кунад, анами бадбахтҳое ки анами хел ситуатсияда ина мардума озор метан, ғам метен ку Парвардигор анами хелиёро Худо нест кунад ки бифаҳменда. Наход ба ҳамин дараҷа, субҳоналлоҳ. Чӣ хел дуои бадш накунӣ ки медроя очата ҳақорат мекунад, чӣ хел дуои бадш накунӣ ки медроя отата душном ҳақорат мекунад, чӣ хел барои чӣ? Охир субҳоналлоҳ, алҳамдулиллоҳ мусалмон ҳастем, мусалмонем ки бар як бародари мусалмон да бошем, бошем хизматшон накунем, дар бармон чих бошанд. Мо пага худой накунаву накуна, ҳам кӣ медонад ки ҳаминҷа ма ҳаймиси сафар мекунем, мерам ина ҳаймиҷа мехезем, мерам ки дар раҳ ма дар авария меғалтам, дар ягон чиз мезанам, худой накунаву накуна бизанам, ягон пом, ягон дастам бишкана, нест шава. Инак бестен худтон фикр кунед ки ма аг имрӯз хизмате дар кас накунам, дасти касеро нагирам, пага кӣ дасти маро мегирад? Пага кӣ мега ки бест ҳамин бародар дар ҳамин ҳолат ғалтидагӣ буд? Охи мега хубӣ кардӣ, хубӣ мебинӣ, охи бадӣ кардӣ, бад мебинӣ. Мега дар як каса наза ки дарта тақтақ мекунанд. Охи субҳоналлоҳ, мо аз ҷумлаҳои мусалмонем ки бояд ки хизматмон дар як кас бираса, дастмон дар як кас бираса. Охи на ин ки мо хубӣ куниву бихезанд душному ҳақоратат кунанд. Зора кардем, нола кардем ки бародаро, мақсад як намуна бидани худтона нишон битен. Худо ҳайронам бародаро, чӣ хел аҳамият наметӣ, чӣ хел аҳамият наметӣ. Бовар ка ҳамин мусфеди падарам, мусфед ҳамин кампири очам чанд бора гуфтеза ки бачам бас ки, бачам бас ки. Ҳамун медром, ҳамун видеота тамошо мекунам, мақсад дашном ҳақорат мекунад, переживать мекунӣ. О субҳоналлоҳ, ҳар якта модар дорем, падар дорем. О ман ҳамин хел ранги шумо вори модару падар дорам, чӣ хеле ки бозе дар кунад як сӯзана бизананд, ку очат дар пешат боша, очат бибинад, дили ҷигараш хун намешавад. Ҳо ман айнан ҳамун хел ранги ту модар дорам ки талхаш мекафа. Охи о бадбахти худозада Парвардигор, ту дар ми авария меғалтидӣ ки о ма ӯ чеҳраю бачаҳоро дидам, як бачакҳои хушрӯи нозанин мебиниш, айрӯш нур боридесай. Бачаи 24 сола қадши чӣ набоша, қадш 90-ай, қадш 90, 95-ай қадш. Тай ҷониби шайтони Парвардигор Аллоҳ тура дар як мушкилӣ дучор кунад ки касофат зораву нола кунӣ, номри мара биёвӣ занг бизанӣ. Иншолло ба амраи Худои 96. Э Аллоҳ хору залил кунад тура. Иншалло. Ту фаромӯш накун. И ҳар як чиз вақту соати худша дорад. Қасам ба Аллоҳ, хандаи шумо, дашноми шумо и аз нишонаҳои эмонтон заиф аст. Заиф будани эмони шуморо ишон метаҳад ки шумо аз ҷумлагони мусалмон нестен. Шумо аз ӯ мусалмон нестен шумо. Чӣ хел бачае ки хушрӯи нозанин дар чӣ ғалтидагӣ ту Худо бизанад тура, ту медрои модари маро ҳақорат мекунӣ, падари маро ту ҳақорат мекунӣ. Ҳа бача, қасам ба Аллоҳ, дар ягон миллат нест ҳамин хел чиз. Дар ягон миллат, ман намедонам шумо аз кадом миллатен. Ҳамо апа чанд бор зорат кард, ёрдам. Охи ӯ апара ту худат бира ки паданалати ҳаромзода шайтон ҳамо тад ҳамо чад ки тура таваллуд карда дар намиҷа бироварда ишону дад. О ту худат бира бикуниш охи паданалати худозада. Ту аз ма чӣ камӣ дорӣ? Бадбахти ҳаром. Аз ма чӣ камӣ дорӣ ту? Инамҷа даромада дашном ҳақорат дора. Аз ма чӣ камӣ дорӣ бадбахт? О ту худат бира бикуниш. Аллоҳ хору залил кунад тура бадбахти беэмон. Беэмон кунта вардошта наметавонӣ, дар кунат мардум фалон куна, ҳамун кунта аз замин ту вардошта наметавонӣ ки бигӯӣ ки бес ма бача гами бародарони мусалмонанд. Ту кун тавардо дар бар як бародаре чихт бест пага и ба сари тира меоя и фалокат. Наход ба ҳамин дараҷа худо бехабар бошӣ, не наход. Ина бародарои азиз, ина бале ҳозир дар ҳамин баленсаанд. Дарётон боша, дарётон боша, мо иҷа омабдем. Як бори дига мо омабдем. О модаре ки қади бачааш заа буд ку дар авария. Мо бовар ки то ҳаминҷаро омадам, нафаҳмидам ки ҳаминҷа мем як нига кам ҳамин баленсара нига кам куҷо шинохтумш ина. Ина диден? Хай ки аҳамият наметем, все равно сахтмон мерасад. Конечно, сахтат мерасад, медрои нигаҳ мекунӣ, очата ахурат мекунанд. Очае ки модаре ки медрояд дар му таҳ мебина, охи субҳоналлоҳ, наход ба ҳамин дараҷа аз худо бехабар шуд. Шумо надорен оча, надорен шумо, шумо надорен падар, шумо надорен хоҳар, шумо зан, фарзанд надорен шумо ки дашно мекунед. Пага ту соҳиби зан мешавӣ, соҳиби фарзанд мешавӣ охи. Ту мегӯӣ ман алҳамдулиллоҳ мусалмонам, ту фаромӯш накун бародари азиз, ту иҷа менависонӣ мегӯӣ бес ма ё ки намедонам гизалаш кунем, бедушмонаш кунем ки ҳамин хел. Ту фаромӯш накун бародари азиз, агар ту кунта лич кунӣ дар пеш ман ҳамин биёй кунта биҷунбонӣ, ман айраҳм намегардам. Аллоҳ чизеро ки маро дар мин роҳ бурд, ман алҳамдулиллоҳ дар мин раҳ мерам, ту фаромӯш накун ки ту маро ай раҳ мегардонӣ. Ман зиқ дар он мешавам ки ту ҳаёти худта сӯзондестай. Ту просто рӯзи қиёмати худта сӯзондестай. Ман инамида зиқ мешавам ки ту ҳатто беақл наход, ту фикр накунӣ ки бес ҳамин модар дора, ҳамин мақсад падар дора охи. Ту фаромӯш накун ҷура малоикаи дасти рост дасти чап нависондестай ишура. Фаромӯш накун. Ӯ ҳамин хел нависондаеш, ҳамин хел нависондаеш ки ту имрӯз чанд бор худоро ёд кардӣ, ту имрӯз чӣ гуфтӣ, чанд бор субҳоналлоҳ гуфтӣ, ту имрӯз чанд бор астағфируллоҳ гуфтӣ, ту имрӯз чанд бор кира дашном кардӣ, ӯ нависондаеш. Баъд ба фирм як хеле ҳам як хеле ҳамин душмон мекагиёт бадбахто хиёл мекунам дар ми рӯзашда як бор астағфируллоҳ ва алҳамдулиллоҳ субҳоналлоҳ намегӯянд. Яқин боварӣ дорам. О шапка ма медозам, ҳозир бо сарам чӣ мешавад? Ман наметунам шапка духтар. Чанд қашид ма бача ма ҳу айму солои қудусам. Просто хелай бародари азиз, дар кор нест ҳамин хел кор боро. Ҳамура мегӯм охир дар му дина дар ҳамуҷа фаҳмондам, гуфтам ки бародаро шумо накунед, амира бародарои узбек тамошо. Ва ё на узбекан ҳақора менависад, ё на тоҷикан, на мусалмон. Мусалмон чӣ наменависад, худо ҳидоятон кунад. Аҳамият чӣ натӣ? Ҷавоби ахмақон сукут. Парвардигор ҳидоятон кунад, ки лоиқи ҳидоят набошен, худованд хор залилтон кунад. Ҳанамихел гапҳои моро бихӯр. Ёна э бидроен, чӣ да бидроен, ина телеграма биё ку, баъзе ман мепартом, телеграма да мепартом, бидроен бародар. Ҳаҷара ҳуҷур. Даҷа биё, куҷо мерай? Хунук хӯрдем. Э чира чӣ? Бародарай на поён да телеграма да бидроен, пайваст шен, доптон мекунем, гап мезанем. Бидроен. Озу бачаҳо мерем курка пурка мехарем. Унам шояд сар форма кунем, шуг сар форма мекунем. Ба вай чӣ вардам? Тари карсетиш мегам, барсиш миёнушкастаге ку. Миёнуш. О, аму қафасинешкастаге, аму мегиремаш, борш мекунем, вай шарои менем Москва. Ша мерем сар даҳан мехарем, баъд мерем Москва. Кайраҳ ки мекунем? Намедунам, ба худои хунам гизала кардам. Мегӯм ки мегӯм ки раи навшадди бечора сараш задаги даридаги. Магазине курка мабги, курка мабги. Уна духтаракошо надида уҷа. Ой, миёнуш ян намуди буд бечорако. Худо худо нигаҳ дор. Шофёра дидӣ типи шофёр. Шофёр ҳамин ку бародаро. Шофёр. О, шофёр ҳамуҷа бародаро задагиай. Ассалому алайкум. Шофёр задагиай. Ва алайкум ассалом ака. Алҳамдулиллоҳ, найз бародар, хуби тинҷи. Шофёр задагия бародароз, шофёр на самом деле ҳо типита, не ки дигарош ҳичи. Ҳами зарба, ҳами сар, ҳами сар да. Сар, ҳами сар да задаги да. Акай бобоҷон, салом алейкум. Сози бародар, хуби тинҷи, саломатӣ хуб? Шукрона худо. Сағира хунӣ намекунам, мо ях мекунем. Сағира куло. Ин ҳамшаҳри ман. Иҷа мега чӣ гуфтӣ? Сағираи куло ях намекунам. Ин ҳамшаҳри ман, як қишлоқ айма боло, айма намегум номи қишлоқа. Наметунам ба худо, айҷо барф борум айғар мо ема ёх намехӯрад. Ин дар берун нихина ки бешапка гап мезанем. Алҳамдулилла, бародаро ҷобаҷо кунем. Акай бобоҷон, ҳамин барои ҳиҷома як бор ман пеш раҳким, ба худо ду бор ҳамун Люблино рафтум, адреста соз наёфтам. Дар хидматем, ҳамин улица Краснодарский 66 корпус 2, яъне ки ҳамун 937 733 93 93 дар хидматем. Биё бародарҷон, корхонаи мо кор мекунад. Хак бо даи бари бародарон набистӣ намешавад. Мусалмони тоҷикӣ ҳамин қадар аст. Ҳичи мега аҳамият шуд. Ин бобош камкам задаги мена ҳасбуналлоҳ неъмал вакил мегум. Худованд басандагӣ. Ё шумо хел твори пир нашидам. Мефаҳмдагиш мефаҳмам, мефаҳмдагиш таваккал ба Худо. Хел гап дар пирӣ нестай. Ҳамин сағиро ёш любой хунаш дар ҷӯшай. Ин ими ту ки пир шидай, парво надорӣ, мақсад қавқаша глаза закрываде ки ман наметавонам. Худо ҳидоят кунад. Бачаҳо ҳол соз мешаванд. Худо ҳидоят. Бурдай ханики да. Аввале. Ҳамсоя қишлоқ аҳамият нати, ҳар сагу пишка ҳар чӣ гуфтан мегирад. Хубен ҳама каса созен тенҷен. Беҳад связат систай чӣ хел? Связаш систай бародаро, чӣ хеле ки связаш беҳад ибад систай. Инам хеле бародарҷоно. Моя фамилия охе не гап рост мега. Ин барое ки уже бисёр чизоро аз сараш гузарондагиай. Ман ҳамин бовар кунед, медонем бародаро, ҳамин болом таҳмат биёя, ҳамин таҳматам кунанд, беҳад зиқ мешавам да. Мақсад як чизе ҳастай ки хеле любой кас зиқ мешава. Хай чӣ кор намекунӣ? Ҳама созан дига. Э сағира бадбахта қурат накун. Охир ростшо мегӯм, ё хуже бадбахтан бовар ки шеринар. Ку бидроен ава чан намедроен, надроен бирам охи бирам авҷа бирам ай пай корам шам. Сағиро ман медром як чақчақ кунем, як суҳбат кунем, шумо гиргим ина поён да телеграма да. Телеграма да бдро. Иншолло, иншолло ҳатман, иншолло ҳатман меояд. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ака сози хубӣ? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо созен ака хубе? Алҳамдулиллоҳ, раҳмат. Шумо созен хубен ака? Бародарам, аби связи ма систай чӣ хеле ай? Не, соз омада, озо. Мегӯм ам связи ма сист бошад, чӣ бало нафаҳмидам. Не, озод омада, соз аст ку. Связи ма соза, бо ма мегӯ связи ма сист боша хеле. Сози хуби ака, саломатӣ хуб, тинҷ? Шукр, чӣ гап шуда? Бо имрӯз бо дигар равад ё ки ҳамо динангия? Ҳамин динагия ака, ҳамин динагӣ на. Созай, ҳа? Бо ҳамо эфир рафта се бо ма динангӣ боша. Ҳамин динагӣ на ака, ҳамин динагӣ на. Ай ҷоли нав ҳамин рӯз гирифтем роӣ кардем. Ҳамин рӯз гирифтем роӣ кардем. Ана инеҷа чанд шохи дар чизаги ай ку бечороятш миёни шикастаги. Ята ҳай мегӯм ки ака ҳами чота айма ҳай боварам намекунӣ. Айма ҳай чиязм безӣ. Ма часпи. Нафаҳмидам ака. Мегӯм на аки начаспи, вақте гап мезанӣ мечаспад. Короче, здесь. Короче, я связи ма безе бдай. Ака. Короче, бародаро, я связи ма безе бдастаем. Коз як ҷой чи бирем ку усниш хела. Саломат бошем бародарҷон. Ҳозир чӣ хеле бародар? Ҳозир связь дидим. Ман мегӯм ки ҳамчун таби связи ма ҳаям хеле. Шумо боварам накардин аввал. Ҳозир чӣ хел шид? Ҳозир чӣ хел шид? Соз шид? Шербачаҳо ҳозир чӣ хел шид? Соза ё ки ҳамун хелай? Ҳозир ина дигасн мерам. Ка бинависонен. Соз шид. Соз шида боша, значит, анам пеши шамол да месте. Уса тай дом ки аз ба фикрам бароям хадар да. Ҳозир ина як ҷоя кишта местем. Чӣ гуфтен? Салому алейкум. Соз шид, значит, ҳамин ҷои ма буда тай уҷа ана о соз шид. Чиёш буромад мешуд? Алҳамдулиллоҳ, сози бародар хубе? Алло. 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 Окей. Чӣ хел шуд бародаро? Эй субҳоналлоҳ, чӣ байтар шуд? Бародаро як ҷояки соз намерем. Чӣ гуфтен? Так, так, так. Ҳозир мошинда мерем, мешинем бародаро, ба ҳазур чақчақ мекунем. Чӣ гуфтем? Я бизанед лайкотна шерои нар. Я минут пас ма дар чӣ бисам. Салом алейкум. Бобош салом. Алейкум ассалом. Алейкум ассалом. Алейкум ассалом. Чӣ хеле бародарам? Худоро шукр, шумо созед тинҷе, Худованд раҳматон кунад. Худоро шукр. Шумо хубед тинҷе? Хӯрако соз хуб? Алҳамдулиллоҳ. Ана на ҷои соз омадам, ҳозир ана инҷа мешинем. Чақ сделаем. Чақчақ сделаем. Ях кам ба номи Худо. Ҳоҷи ҳам бачаҳо маълум. Худоро шукр, ҳоҷи ҳам бачаҳо маълум шудан, ай куҷо будиян, ай кадом минтақаҳоам бачаҳо? Ҳо, ятшай Душанбе 24 сола, ятайгаш ина акам дар пешам акашай, Шафиёр акаш гузашта дар ҳаққаш дуо кунен, аз Қабодиён, аз Қабодиён, як тайдигаш бачак аз чӣ? Аз Узбекистон, бародармон, як бародар дигамон аз Узбекистон. Инам хеле шериало. Саломат бошед. Ана як ҳафт нафари дигаш маиб аз Ваҳдат ҳам ҳастан маиб? Вафирм аз Ваҳдат ҳам ҳастан маиб. Ай маиб бо чанд маиб ай? Ана ҳафт садай да. Саломат бошед ба Худо, ба Худо дар ҳаққи ҳар ҷо ҳам бечоро. Ай шаҳри Туз, ҳа ду чадро ман нигаҳ кардам, бо ай шаҳри Туз ай як ду тайдигаш ай шаҳри Туз ай ду тайдигаш ай шаҳри Туз. Соза озод ҳаста ҳоҷи, сивязод соза. Связь, ма ҳайса связь, шумо ай нафаҳмидам. Не, ҳаста, ҳаста сивязод, як гум меша, як пайдо меша. Хубай, хубай связи. Инаи телефоно, инаи телефонош надиде задаги тит битама. Итак ҷузаи хеле телефон тоба кард. Аввали и телефони задаги хеле шикастагият тоба кард, Худо сад офарин худшоне. Маном Худои. Бовар кунед. Худованд гузаштагиҳота раҳмату мағфират кунад. Бобои Лангарӣ, ба Худо беҳтарин хизматҳоро барои халқ кардистӣ. Худованд дар пот ина биромадам, шумо бо берун мебарам ки связь дар ҷа безе будай. Худованд дар пот хор назана, брат. Саломат бошӣ, зинда бошӣ, ҳам хеле зинда бошӣ бародарам, зинда бошӣ, Аллоҳ баракат, саломат бошӣ. О, связь чӣ хел шид? Связь чӣ хел шид? Салом. Ва алайкум ассалом бародаро, ҳозир бахшиш як минут Ман ҳам як ҷойда гуфтум бестим ки камтарак суҳбат карда битонем аз ҳисоби связь ки бо иҷа ана соз. Ҳозир соз шид связь. Бародаро связь хел шид. Соз аз связь ҳоҷӣ. Ҳоҷӣ ҳам бачае ки аз шаҳри Тузан авайёро агар номошона мефаҳмиди ҳоҷиҷон беҳтарин мешида. Яду бародари мо рафтагиан телефоношон мурдагия связь да буромада наметонем катишон. Так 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 ному фамилияшона иншолло гап нест даракшона меёбам. Чӣ ба не брат? Барои ҳозир ман ай баленса исо омадам ки связь камтар безе буд, бароям қадар исо омадам. Ҳоҷиҷон беҳад кори хуб меша, ҳам номошонам мефаҳмиди беҳтарин меши. Ҳатман ҳатман гап нест бародар, иншолло ба амри Худо. Як бачаки ёш буд, як бачаки ёш буд, як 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 дядя буд. Где-то тай 50 буд. И бачаи амраи мо рафтагӣ як где-то як 40 сола, 41 сола Отабек ном дора ҳоҷӣ, Отабек аз шаҳри Туз. Бузбала ҳай? Бузбала кайо, бачаи бузбала. Аммо аммо дуташ ҳамуҷа ҳаму хел. Бо не дута сеташ аз шаҳри Туза. Ҳая номошонам я мефаҳмиди ҳоҷиҷон, миннатдор мешидем ай Худо. Иншолло иншолло чӣ бане ака, гап нестай, гап нест. Саломат бош ҳоҷӣ. Худо нигаҳбон боша бародарам, ҳало баракатон. Хоб бародар, ман. Бобои Лангари салому алайкум. Ва алайкум ассалом Мансурҷон. Номероро парто акай Лангари. Хоб бародар салому алайкум акаҷон. Ва алайкум ассалом салом. Ва алайкум ассалом. Ёқуб бародар кира хӯра дорӣ бародарҷон нафаҳмида. Алҳамдулилло алҳамдулилло бародаро. Бародар ҳами менависонӣ ҳа Худо бизанад медонӣ ки ҳами гапҳоро чиз кардан болот, яъне ки тамоми чиз меояд. Ту уже хеле фаҳмидӣ ма кира гуфтестам. Бадбахт медонӣ ки даҳан воз кардан та агар даҳан воз кунӣ даҳан та медронанд, агар по вардорӣ по та мебаранд, агар даст вардорӣ даст та мебаранд. Ту ва алайкум ассалом. Ту пад беақл шарта ҳамин хел пад бадбахт ҳам мефорад ки баран мардака ё маҳкам кунанд ё ки баран бикушанаш ягон ҷуда. Ту нам хел инсони ту агар мусалмон бошӣ ту як одама дар роҳи як хатар аст дар ӯ роҳ чиз намекунӣ. Ало хорат кунад ту мара фаҳмидӣ ба фикрам. Худо бизанад бадбахт. Ака сози хубӣ? Худо ба шукр бобои Лангари. Лабай бародарҷон. Ин мардуми худ мо ҳама хеланд ки ҳами кор мекунӣ сера оно як ошибкакта меоянд майнати хароб мекунанд. Хай агар амо ошибка боша майли ягон чӣ надорем алҳамдулилло просто ин ҳамин нависондестанд ки ту ита намекунӣ ута намекунӣ. Бобои Лангари. Хоҷон хубӣ бародар? Сеюм соле ки ман дар ин Москва мақсад мебиём мерам, ман фақат каналҳои худ мақсад видеои худ любой чиз тамошо мекунам мақсад хай ина акай бобоҷон хаям қа тамошо ҳамин қа мешава мақсад дастгирӣ ва чӣ барои халқи тоҷик. Иншолло ҳамаш мешава бародарам, иншолло ҳамаш мешава. Ҳамон одамое ки ёзи дар ҳамин таи комментариёт менависанд ҳамин гапҳои чира ранги ман ай дастшон ин ҳам қадр хубӣ намебиям мақсад гапҳои лишний бисёр менависанд. Аҳамият метиҳем ганда гапҳои гуфти гапҳо дар ягон амура мегум да шернар дина ҳамун навора партов табдем бародаро бародарои узбек алҳамдулилло бародаран мо ягон чӣ надорем, ягон скриват надорем. Просто ҳамин чанд ҷуда ки мешинем меганам ки ака мега чӣ мега медонем садакро ахурат мефаҳманд. Бача уже ҳамаш алҳамдулилло мефаҳманд бечоро ване мебинанд мега чӣ мекунанд мекунанд мегум намедонам охи чӣ ба итариянд. Аввал Худованд ба сари ягон бандаи мӯмини мусулмон ин мусибата набиёрад. Якумш ки овар баъд мефаҳманд. Баъд мефаҳманд ки чӣ гапае чие. Ҳамозе гуфтестам да бародар медром медрои дар ҳамуҷа тоба кам Худо ҳамин хишлугии бачаро мебинӣ 24 сола. Худо раҳмату мағфиратш кунад. Падараш қадигар зан бовар кун то ҳозира ҳамин фикрам ҳамин сарам рафтагӣ нест. Як намуд гиря мекунад, як намуд гиря мекунад ки бечора тоба кам охир мегум Бобош мақсад як хел ин ҳамин як хел бачаҳои ёш мақсад калинаи мо ҳам медуранд аққурат мекунанд душмон мекунанд мақсад чӣ мекунанд ва Аллоҳи қасам мехӯрам як хел соли ҷамъ дани мамин айхонаш хушш наметавад то магазина пиёда бирава. Ки шумо қадар мақсад мерен раи рӯзи қа чӣ мекунем? Ман намедонам мардум хали чӣ мекунанд. Ҳамин ҷо омадем, ҳамин Саратов даем, ҳамин ҷо ҳам як бачаҳо будастанд, Аллоҳ баракат шунта, бачаҳои Қабодиён, ҳам бачаҳои ҳамун худмон, бачаҳои ҳамун чанд ҷоанд инҷа. Аллоҳ баракат шунта, беҳтарин бачаҳо омем. Айму ҷо омадан, гирифтан, бурдан, мон меҳмондорӣ рафтем, масҷид, тамоми ҷошона рафтем, алҳамдулилла дидем. Баъд аҷо бо хестем, рост морг рафтем. Бачаҳои хуб да, як бор дига ҳамин хел шида буд, омадем, алҳамдулилла дар ҳамин ҷо омем, шинос шида будем ки меоем рост ҳам воҳан. Ман нашинохтумшон ки воҳан. Меоем ҳамун бачаҳоанд, бачаҳои хуб, бачаҳои нағз. Ба худо бечораина то ҳозир дар ҳамин ҷо дар бар мо чихтан, ис рафтаву ис омада. Не, иншаалло ки якам мефаҳмидагиш бисёра. Бо ин хел бародароро мебинӣ. О, алҳамдулилло мегӯм ки бо ин та бародароро мебинӣ, алҳамдулилло бачаҳакҳои хуб мақсад мебинӣ ки ҳамин яъни бечора барои ҳамин рӯзи қиёмат меҳнат кардиста, ис мерава, ус меоя, бо мегӯ ки бес ки алҳамдулилло. Рӯз кати ака Исмоил як прямой эфир сар додем, даётон боша, агар як пақанаки дига буромад ку ҳартун ҳарчи ҳарчи гуфт. Қадрес присдеша ки як охи чӣ дар кор ҳамин зурии пушти экран. Мардаки бира дар рӯз гап зан, ягон гап дорӣ? Ака на поён дар телеграма нависондагия, ина поён дар телеграма нависондагия, телеграма дар кабутака ҳамура медрои мезаниш, худаш рост ҳамин. Бобоши бародарои дигар бародаро чӣ хеланд? Алҳамдулилло, алҳамдулилло, хай ҳамиҷа як гапашка ҳамуҷа зарари вазмин дидагиай. О як як се чор таша михел да. Марг ба сари ҳам мебиёд, тавонем камтар. Бобо чӣ Худованд ҳар як ҳазар нигаҳбон бошад дар ин мулки ғарибӣ. Иншоалло, иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Иншоалло ба амри Худо, иншоалло. Амра бобош кор аст. Кори хита кун сара хам ҳар як тира ҳамян ҳар як тира ҳамяти мӯи сар саб сафед мешавад ба Худо. Мӯи сари ма уже сафед. Просто да охи ба Худо ман комментариёта нигаҳ дорам, прямой эфир блядь охи як гапо як чие ки ба Худо ба ақли инсон рост намегирад. Мегум шон, мегум, э бародаро, намехӯрам, намегирам, э бача, на, ман намехӯрам, ман намегирам. Агар ҳамин субҳоналлоҳ намедонам, мегум намехӯрам, намеган, ту мегам пад бадбахт меган, ту ҳаромхӯрӣ, э бача мегум, охи намекунам ҳамин кора, меган не мекунӣ. Хиёл мекунам ки бобои лангарӣ, хиёл мекунам ки ҳамин бигирӣ ҳамин гап ҳам меганда, нагирӣ ҳам меганда. Мегӯшон, мегӯшон, э бачаҳо мегум, охи намекунам ҳамин кора, мегум, то меканад. Ба худо ман намедонам чӣ ба итариян. Ман медонам чӣ фикр дорам Шерина. Ман мегум ки ҳамин худшон ки ҳаромхӯр ки ҳастанд, худшон ниятшон бад ки ҳастанд, худшон ин имхеле ки ҳастанд, баъд хиёл мекунад ки ҳама ранги худшон аст. Просто бобои лангарӣ як гапе ки меган гапи хуба намедонӣ, ҳеҷ вақт гандаша гап назан. Хай иншоалло. Аллоҳи меҳрубон аввал маро ҳидоят кунад, баъд ёра. Ҳамара, ҳамара. Бародар номром 965 188 647. Ҳозир телефонам киштагӣ дар мошин мондагиай. Мақсад дига айдим би кору боро будем, бисёр ки занг мезананд, ба ҳамун хотир агар ватсап да бинависонем, ман иншоалло ки баъдтар мебинем да. Шояд ба хонара барам чӣ кунам, барое ки уже ҳамун рӯзо мекушимш, беҳад занг мезананд. Бисёри баъд занг ки мезананд, чӣ наметавонам карда да, ҷавоб дода наметавонам. Бобош, бобош, ман худам мухлиси худам, якум мухлиси худат худам. Зинда бошӣ бародар, зинда бошӣ. Дағмон дуо ки шер нара, ҳамин дуои шумо барои моро бас. Иншоалло, иншоалло. Гап нест бобош, паноҳ ба Худо. Алло баракатон. Зинда бошӣ. Хоб ака. Хоб ака ҷон, Худо нигаҳбонат бошад. Хоб майли. Хоб, майли. Хоб. Бародаро, инами мегӯм ки 965 188 60 47 965 188 60 47. Чихта ҷога мекунӣ давҷа? Салом алайкум. Салом алайкум. Ва алайкум салом. Ака сози хубӣ? Мо даданам бахшиш бобои лангарӣ. Чӣ гап надора, ҳеҷ гап надора. Сози ака хубӣ, саломатӣ. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, раҳмат ака. Шумо хубед, тинҷед, саломатӣ хубай? Раҳмат. Худованд соз бошед, тинҷ бошед. Мардуми Тоҷикистон ба худо раҳмат мегӯм, бародар. Парвардигор беҳтар сарбаланд тансиҳат бошед. Ӯ кадом инсонои бемаданият, бемафкура гап ва ҳақорати зиёд мекунанд, хеле одаморо аҳамият натеб, бобои Лангарӣ. Зинда бошӣ, ака. Президенти мо ҳамиқа хизматҳо барои ҳамин миллату барои ҳамин давлат кард, унам каламушоро нигоҳ кар, ҳар рӯз меганаш. Меганаш, оли рост мегӯй. Подшоҳ подшоҳе меган паси ғайбат. Эй, ӯ каламушо марани меган, ака, ҳами дина дарми ҷа дур омадам, дарми таҳ мара гуфтестан. Худо, чико кардам мегум? Ӯ чико кардам мегум? Марани гуфтестан. Ҳамун ҷа ҳами дашном ахрот карда. Чо кардем? Тоҷикистон ба пеш. Чо ке мерем? Ба пеш, бале. Мерем, ҳа? Куҷо? Дуре магазин? Мерем, бо мебинем. Не, мурдум хинкида мерам қатитон. Не, э. Бира як ҷоя мошини гарм да биши суҳбат кун. Ба моз мошин да мешинем, иҷа ана, ака як ҷои? Як ҷои? Ма? Ма, айва. Қашқадарё. Не, серьёзно, як ҷои? Душанбе. Душанбе? Ба худо Душанбе? Я шер нара Душанбе, ай Москваш кашдаги да эфирма. Бинем устад. Аэропорт. Шери нарам бовар ки гиг ҳами мо ӯ дофомо абдем дар бармон чихт, ин ҳами ҷо омаги ба худо ин ҳами бечоро мераванд, иса меоянд, иса дар бармон чихтанд. Ман ҳами хизматҳои намиёра мебинам, акайна нигоҳ кун. Якташ ҳами пӯшокҳош ҳамаш дридаги, як пӯшокҳошон чӣ шидагианда, ҳамашон дридаги, ҷазир шидагианд. Амора гуфтем бирем як пӯшоки паршон бигирем як бора. Чӣ хела ака мақсад надорам бечоро попӯши мопӯши ҳамашон. Як хоҳари дига ани. Парвардигор беиқболат накунад, бародар. Амин, саломат боша, саломат боша. Ман ташаккур кунам. Ма ҳамин тамошо мекунем ҳақоратҳои ҳамонро, ба худо қасам, айтани ай дига мегӯй таваккал, таваккалшон ба худо. Иншолло ҳамаш хуб мешава, иншолло ба амри худо. Оли мефаҳманд, ака. Мефаҳманд иншолло. Э, ман нарам қатитон, э, ман наём. Берем, бе, биши бирем, ки мехай мекунам ро? Тез миен? Балеш хай шумо бирем. Ҳидат кан. Ҳидат кан. Ана инам хеле фара будо. Шаҳри Туз, шаҳри Туз. Ҳамо пӯшок мушокшон ҳама дага ҷазир шудага попӯшон. Мо дар Баленса рафтем, бо чи куртка пурткаам бобоҷон гирифтан дар танаш кашидан, гирифтан бурдан, гуфтан баран амура сар формаш кунан. Нагирифтан бурданаш. Бо як ду се хоҳараки дига ҳаста дар иҷа ҳам хеле бечоро. Телефон ҳамуҷа телефон задаги пачақ мачақ, хай телефон ки хеле ки боша дига ӯ шайгиҷо оли. Рост мегӯӣ. Парвардигор шифои худованд гузаштагиётона хайр, раҳмату мағфират кунад. Ҳамин дар насибу тақдиршон будаидам хеле. Мерам ҳамун ҷои худам мерам, ҳамун ҷои связдори худам мерам. Ай Лангариҷон, худованд нигаҳбонат бошад, парвардигор кори дунё қиёматат накунад, ҳамеша ҳам ки дар бари бародаро рост бошӣ. Ака? Лаббай. Мегӯм ки мегӯм ҳамун ҷои связдори худам омадам, ӯ субҳ вообще связш безебай. Иси связш соза хушрайса. Инам хеле дига ака. Аҳамият нате, ҳар кас аҳамият нате, ҳақорати душмани ӯ ҳароморо соф гӯш накун. Иншолло, иншолло ака, иншолло. Ӯ тоифаро бахил мегӯянд. Ай дастшон ягон кор намеояд. Раҳмат ба падарат. Ана ман мегӯм бахилам, бо мегӯм ки охи чӣ ба бахилӣ мекабошанд. Мебинанд як шер инара доим дар хизмати мардума паданалат, ӯ модари падари худ чая пиёлаҳо дода наметавонад. Бале, иншолло, иншолло ки мефаҳманд, иншолло ба амри Худо. О, хай худованд ҳидоятшон кунад, не ки Аки ман намедонам, мефаҳмам, намефаҳмам, намедонам, меган. Ака, меган ки ҳами гури бахил тангай, ӯ ман намедонам, ӯ кай мефаҳмида боша бачало. Ӯ пата ки то ба сари худашон ҳами рӯзона намефаҳмав тари ганда тоифаш. Як ҷо рафта будем, як ҷо рафтум ака, баъд як 5-6 нафарам бачаҳои здрави шиштагӣ. Баъд рафтем, хай шиштем, хела гап задем, як 3-4 соат шиштем да. Баъд яке яташ хез гуфт занг зан, баъд ҳам телефонҳои маро дидан, чӣ хел занг мезананд, чӣ хел чӣ. Баъд баъд хес аҷур гуфт ака, гуфт, гуфтум лабай, гуфт бихе, гуфт ай сар, гуфт қичоқат бигирем. Баъд қичоқам, гуфт, гуфт мара бибахш ки ман, гуфт ҳами гумони бад мекам, дашном там, гуфт каагем, бовар ки, гуфт ман, гуфт нав дидим ҳоли тра, гуфт агота иншолло бахайр. Ки ай пеш ки мебинанд, алҳамдулилло ай мекунанд, мефаҳманд. Мо ҳамиҷа бисёрем, ман бачаҳакҳои ғарибу мусофир бисёранд, хай худоро шукр мусулмонанд. Доимо дар ҳаққи дуо мекунем, бародар. Алло баракатон та, саломат бошӣ ака, саломат бошӣ. Худованд беиқболат накунад. Ин мардия, ин як ғайрати калонае ки мехезӣ дар бари як бародар рост мешӣ, дар бари як мӯмину мусулмон. Иншоалло, иншоалло. Беҳтарин хизмат мекунӣ, Парвардигор беиқболат накунад. Саломат бошӣ ака, саломат бошӣ. Яки иҷа бо ай Москва да хунук. Хунук будай, а? Иҷа беҳад хунук, о, иҷа беҳади бад хунук, иҷа ай Москва да хунук. Ҳамин сол ки зимистони сахт омад. Исол, о, ҳами гармӣ да гаштем, гармӣ да гаштем, баъд ҳами спортивка чӣ қади омӯхта шидем, як якбора омад ба сармона, дига ҷимбида натонистем. Тӯба. Ай иншолло ки ҳамаш хуб мешавад. Иншолло ба Лангариҷон, ай куҷои ватани бахшӣ? Ман нагуфтам ака дар эфир. Бовар кам ҷа мекун, боз ай қад душмон ақурат мекунанд ки ана ту миллатчигӣ мекунӣ, ана ту ита мекунӣ. Ман мегум, ман дигар ҷора ном мегирам, мегум шерои нар ба пеш ита мегум, худ масоф нагуфтам. Барои медонам ки нами ҳамин мегӯед, яъне кира ба дил нияти нек мегӯй, ба дил нияти соф мегӯӣ, ҳамин бадбахтҳо меганад, мегӯянд ту миллатчигӣ мекунӣ. Ӯ ҳам бахилоро бо дразнид мекунӣ да. Бародаро, телефони ман киштагӣ, ай гуфтум ку беҳад бисёр занг мезананд, барои ка кишт уна бо мошина гирифтан бурдан. Киштумуш давҷа мондагӣ, худо хоҳад шав мерам ба хонара, ки ба хонара мегӯм, бабу ҷои хобмона ки рафтем, баъд уҷа гирён мекунем иншоалло. Инам хеле дига ака, хай чӣ кор кунем? Виқ наша, виқ наша, самое главное саломатӣ худа нигоҳ кун. Ту дар кори мо да мардуми тоҷик да. Зинда бош ака, иншоалло, иншоалло ҳамаш хуб мешавад, иншоалло. Парвардигор сафиам хеле ҷавонмардоро бисёр кунад. Ман ҳами ина бо мегумад ки аҳамият нате гапию ҳаромуро. Хелео будан ака, хелео алҳамдулилло бисёр будан. Ана рости гап иҷа медонӣ, дилшикасташон мекунанд ака, дилшикасташон мекунанд, барои ҳам қадар мебуроянд, дига намекунанд. Просто дилшикасташон мекунанд. Ҳамин як чиз айда ака, ҳамин на самом деле ҳамин худат без фикр кида ака, як кас ё ки як ҷуда бура, ё ки як кас бигад ки бигарда бигад ки Худованд падар модари тра умри дароз бита. Мақсад ҳамин дуо кунад, дуои нек дар ҳаққат кунад, чӣ хеле ҳамин қабат таърих хиникӣ кози хиник ма шамол айгӯи шамол да хеле хеле тай тана меистӣ, қувват мегирӣ. Вақте ки меганад, меганад, туҷа дилмонда мешавӣ. Мақсад чӣ хеле дилмонда мешавӣ. Ман мегӯм, ман бародароро мегӯм ки бародаро, шумо мақсад ҳар як блогер меброяд, ҳастанд, ҳастанд амвое ки мақсад бахилӣ мекунанд, дилшон сияҳ ҳай меброранд, гапи пасту баланд мезананд, мақсад мегӯянд ту ҳаромхӯрӣ. Нияти ман мехед гумони бад мегӯянд, ё ки мехезанд маро дар пеши шумо мекунанд. Шумоани ранги ман мардакен, ина Любой метавонӣ ҳамин номери мара дар ми 6 секунд биёви, занг бизан, бигӯ бобои Лангарӣ дар куҷои бародар, ман мехоҳам қатъа во бихӯрем, як сари устол, як сари як пиёла чой. Бача, мо мусалмонем. Хоб, ман мегӯям ки барои чӣ бародар, ин ҳамин суол саволот метавон, барои чӣ ин ҳами хеле гапи чапай. Ман мехоҳам амира ку ай даҳани худат бишнавам, ай пеш ё ки бишнавам ку амира ту чӣ мегӯӣ, чӣ подтверждать мекунӣ, амида чӣ мақсад мада доказать меёрӣ ки амир нисбати амира ки ҳестанд. Ман мегӯям тамом ака, биёй на як ҷо мешинем. Мо ба худо мехоҳам ами хеле чизоро мехоҳам қадишон бишинем, неки душмон мекунанд, оча ҳақорат мекунанд. Мегӯям накунен, охе, охе барои чӣ мекунем? Барои чӣ мекунед? Чиза дар кор нест. Чӣ дар кор? Мотиватсия як бародари худтона мешканед. Як бародаратон ки субҳоналло мегӯед куҷое ки бигӯед ман алҳамдулилло тайёрам, мерам, любой ҷо мерам, шукронаи худо. Неки мешканед ҳамин мотиватсияро, барои чӣ мешканед? Дилмонда мекунед, зиқ мекунед. Бисёр будан ин хел бародаро, бисёр будан. Қасам ба Аллоҳ, ака, ман дар любой ҷо мешинам, бисёри блогерҳо қати ман мешинам, бисёрш қати мешинам, меганам, меган э ҷура ҳамин қа меганад, ҳамин қадар шумо ҳақоратат мекунанд. Бача, тани метавонӣ бигӣ любой бизнеса крутить ки, бизнеса газават карда рафтан, мегӣ ай пай бизнесша, мегӯм алҳамдулилло ҳастай, кору борон созай, мегӯм рафтестай, не ки бо мефурам ки мақсад бошам бари бародаро да ай ҳоли ишу уш хабардор бошӣ. И беҳад роли калона бозӣ мекунад ака дар зиндагӣ, дар пастиву баландӣ, дар тамоми ҷош тоқат мекунӣ, тамоми ҷошта бовар ки тоқат мекунӣ, ки мегӯӣ фалон рӯза пеши чишмат меёрӣ, мегӯӣ ман дар фалон ҷо рафта будам, ам хеле буд, ҳоли амура ман дида будум. Тоқат мекунӣ, зиндагита хуб мекунад, тамоми тамоми ҳамин чита хуб мекунад, яъне ки аз тамоми ҷо хабардор мешавӣ, мефаҳмӣ. Ман намедонам кай воеш ки мақсад дар ҳасрати суман, о мақсад аз димби мол мулк, аз димби чиз медавад, мегард, мега не гӯш ки, мегӯяд чӣ дар кор, бира бира як бизнеси хита биқабза, бирра тамом. Ҳози ҳами бизнес, тем более ҳами бизнесҳо, ҳами чизо, тамоми чизаш через интернет шидаги яка. Ҳами интернет ман як лицом худаш алҳамдулилло популярный, медонанам бачаҳо, мешиносанам алҳамдулилло, як ҷо ним ҷо да эҳтирому мекунанд. Чӣ корра биқапам, шукронаи Парвардигор, боварӣ дорам ки мегзара, мерава. Ака ҳаст, алҳамдулилло ҳаст, каму беш ҳаст. Яки асад мегӯянд калонка итака утака мегӯянд, ҳастанд ҳар як акои ҳастанд, алҳамдулилло мешинонанд, мефаҳмонанд. Мегӯм хай, охе роҳи худо ҳамин хелай, бо исмшам қапидан дар корай. Ина агар не ака, ма ало шоҳида дар чӣ будам, дар Москва будам, яда як бародар инфаркт шидагӣ буд. Уҷа гуфтум мерам, уҷа гуфтум мерам, ки и ситуатсияи хеле шид, и хеле ки шид, дигар хестим иҷо омам, ура гуфтум ки ура иҷозат пурсидум, гуфтум ака, гуфтум ман мерам, бо мегардам, баъд меом пешот. Гуфт тамом. Ина имрӯз чорум рӯзагӣ, панҷум рӯзагӣ ман хона рафтагӣ нестам. Чӣ дардам задай, роҳи худо ҳамин хелай, ҳамин бифорад ки оқибатат обод шава, ҳамин хел мекунӣ, меҳнат мекунӣ, азоб мекашӣ, пастиву баландиро мебинӣ. Ин гапҳоро бо гап мезанӣ, ӯ оеш ки намефаҳмам, бо мега ки пади девнай, мега и ҳишор нест, мега бо нихелид, мега. Барои ҳамун ку аҳамият нате, соф ӯ маймунҳоро аҳамият нате. Ӯ паданалат айда чӣ кор намеояд. Ӯ агар камтарак нанг номус дошта боша, хеле гап намезанад. Иншолло ҳамаш хуб мешавад, ака, иншолло ба амри худо боварӣ дорем. И ҳамин як рӯз, як рӯз, ним рӯзаям хеле ё чон бо мегрезана, гуму гур мешаванд, иншолло ба амри худо. Ай Лангариҷон, Парвардигор ба иқболат накуна, ҳамеша сарбаланду тансиҳат бошӣ, бародар. Саломат бошӣ, ака, худо нигаҳбонат бошад. Саломат бошӣ, ака. Ватан ай куҷо ши, шеринар? Ай ноҳияи Ховалинг. Ховалинг амуслоб дастаем. Зинда бошӣ, ака, гап нест, худо нигаҳбонтон бошад. Хоб, акаҷон, майли. Ин тариқ эфир дар чор панҷ нафар ҳамин хел бародар боша ки бидро як қатид суҳбат кунад, кайф мекунӣ. Бо қумандонов, қумандон, қумандонов, қумандон, салому алайкум. Қумандонов, қумандон, бобои Лангарӣ нагуфти дига. Ҳоҷи Комрон ҳичи бародар, ҳамун падараш ҳамво аз димшон задестанд. Ман рости гап ҳамун чанд боре ки оташа занг задам, навардоштам. Ман муттаҳами ҳичка нестам бародаро. Ман хизмат кардагим, хизмат, на ин ки ягон хурда бошам, ягон чиз карда бошам. Навардоран, навардоран, таваккалшон ба Худо. Ман чӣ ба зангшон занам дига? Айдамшон бидавам? Конечно, намедавам. Таваккалшон ба Худои Таоло, чизе буд ба хотири Аллоҳ кардамаш. Ин ҳамин хел бародарҷон. Намедонам, ҳамун задестан чун дига намедонам. Номи навиштаи мавзӯъ табин бадбахт ягон безебаш нависонда, может дар хинакӣ ягон ҳарфша хато карда бошем ё ки ягон чиз карда бошем. Ҳами касия ки ёда мешава, Аллоҳ хорат кунад. Ҳа бадбахти худо зада. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хеле ака, сози хубӣ? Меша бобо, хеле? Алҳамдулилла, чеҳрат шинос тофтеста чӯта. Шинос, ай худо гира корота. Мегум, чӯта мегум ки шинос тофтеста. Салому алайкум. Мием намеоем да офиси бобоҷон. Иншолло мием, иншолло ба амри Худо. Този да чиеме? Да Сарато. Саломатиё хуба? Алҳамдулилло, Худоро шукр. Шумо хубед, тинҷед? Салом ба номи Лазиз. Ва алайкум ассалом. Алайкум. Бачо чӣ хелам, бачо касалӣ? Алҳамдулилло, ҳамин рӯз вай майтоша рӯй кем, на может пага бирасанд, ҳам хеле мешавад, пага мерасанд ба фикри мо, пага. Пага, пага мепаранд, барое ки худаш нигаҳ ки 13 соата чанд қа ай иҷа ба уҷара хеле раҳаё. Ана баъд чӣ да? Боз хай касалиёш да иҷа хай ҳастанд, баъзеш ҷароҳати вазмин дидагиянд. Хай Худованд шифои комилшон диҳад. Омин, омин бародарам, омин. Созе дига ҳама хубат инҷа? Шегона алло. Зинда бошед, зинда бошед, алло баракатон. Саломат. Гуфтан тинч да бобо лангари. Не, ҳамин ҷо даем, ма бача хелам доем да ҳамин ҷо фир мегардем. Да ҳамин чешид. Братчика, саломат бош ака, саломат бош, алло баракат диҳад, зинда бош ака, зинда бош. Не, яки париди, чӣ хеле шид ки париди. О, гум шид эфир барам. Бисёрам бадбахтҳо ҳаққурат мекунанд, Худо бизанашон. Фурқатҷон бародар, ай иҷа мошин қати роӣ мекунанд бародар, ай иҷа мошин қати роӣ мекунанд ба аэропорта, ай иҷа ба аэропорт газело, газелое ки мебаранд ку, ҳамун газело мегиранд мебаранд шон, ва ай уҷа баъд самолёта бор мекунанд. Ай Москва мебаранд шону? Ай иҷа ба мошин мебаранд, ҳо газело қати мебаранд, баъд ай уҷа самолёт қати роӣ мекунанд. Ям тари. О сарат фтай бобо лангари. О барои ки агар ки айҷа бугӯй ки чӣ кунӣ ку, и через пересадка мешава, ай иҷа ким куҷо мебаранд, ай ич нушуст. Баъд мақсад чӣ хеле мурда и бугӯй чӣ шиданаш мумкин аст, барои қа кӯшиш мекунанд ки тезтар бигиранд, роишон кунанд. Вақте ки мегиранаш, ӯ дору, дору загиай. Сроки доруш мерава, ӯра бояд коре кунӣ ки тезтар чиш кунӣ. Бачаҳо як ҷои Тоҷикистон буданд бобо лангари? Ай Душанбе, ай Душанбе бо ай чӣ? Чӣ? Як бародараш ай Ӯзбекистон буд, як дигаш ай чӣ? Чӣ? Тоҷикобод? Тоҷикобод? Мегам хеле ҳам тараф да? Короче, ҳам тараф. Ду кас бачаҳои тоҷико будаяну майту. Ҳо, дуташ бачаҳои тоҷик, ҳо, дуташ Ӯзбекистон буд. Ин яҷа бо чанд та дигаш масъала чи? Ёш созан охи, состояниешон хуб ай, хеле вазмина. Вазминай, як гапашка бечора миёнаш заги стумраш. Стумраш мега шикастаги чи вазмина бечора. Им тарида. Ҳай чо кунем шеда. Ҳай марга ама вақт қатимон кашал ба кашал. Конечно, конечно, дамег сари қадами задагит фаромӯш накун, бовар кун, мегӯм ку айни пеши чишмам дур нарафтеста. Як бачаи хушрӯ, субҳон алло. Худо зӯша ҷаннат кунад. Мебиниш ку дига намедонӣ чӣ. Ёш будан бачаҳо, ёш будан, а? 24 сола, о, 24 сола, ӯ дигариш шофёраш чор гулак дошт. Тай дошт, тай чил буд, чор гулак дошт. Ду зан дошт бечора, ай ӯ заншам бо чанд гулаки дигар доштай. Оли чил оли ёшан охи. Конечно, чи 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 наволи, ай 100 гилиш наволи се чор гилиш гуфтаги. Бояд 100 гилат дош гуфта. Бобои Лангари 29 дар худатон хато накунам. Нав нав дар зиндагӣ қадам зеста. Ман қарни калонам. Не, ай худам ягон сом айдай ба фикрам. Саломат бошӣ, бародар, саломат бошӣ. Бобои Лангари, чӣ хел кунам алоқа да бром қатӣ? Ай бача, чӣ хел ту мара мешиносиву номрома намедонӣ? Ман шобикаям. Шобика, зинда бош. Дига ҳама хуба, тенҷа? Шукри Алло. Чек я номро тадош мекард, навистимуд Москва да будам. 965 965 188 647. Ту телефоном киштаги, али брам чӣ кунам, кудонш кунам, ҷа мегиримш, зангат мезанам. 965 чанд? 188. 188. 647. 46 47. 647. А, 647. Майли, хай, бачаҳои дигар агар не, навбат битем. Худо Худо нигаҳбон. нигаҳбонат боша. Хоб, Худо майли. шифо бита бачаҳои. Омин. Омин. Зинда бошед. Саломат бошед. Бобоҷон Сатторов, иншолло, бародарам, иншолло. Иншолло, ба амри Худо, бародар. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Сози, хуби, саломатӣ хубай? Шукр, шукр, Худо мешава. Хӯракҳо тинч, хуб, алҳамдулилло, Худоро шукр. Бародаро, диденш, ав якаса бобои Лангари лицоша диден, инамия. Якаса бобои Лангари. О, яки фантон мекуна ку сразу мада буброин. Хай одамия яки бо комта фан накунам, хел хафадан бад бишинем. Не, чуа бача шеро нара намаш. Чӣ гапа бачаҳо, амоли ятта гуфти Тоҷикобод ташвиш мукаи хато кай ё ки ягон ташбиҳ дар Тоҷикобод бачаҳои? Субҳон Алло, намедонам, ё ки хато кардам, ё ки ҳамунҷо ҳамин звоном дар фир гаштеста бестак Тоҷикобод, ё ки ба фирм ҳамунҷо. Тоҷикобод чун бовар кунам, худ мукаи худ ташвиш шидем да, гуфтем кияем. О, ҳастан унҷо, ҳози бест. Худо раҳмат кунад ҳамашон, дар ҷое ки бошанд. Оҳо, алҳамдулилло, бародара, не, бародар, аз киҷое боша, аз Тоҷикобод ай, ай Ленинобод ай, намедонам, ай Исфараҳ ай, ай Душанбе, аз Кӯлоб ай, Помир ай, Айванҷ ай, ҷое боша набошанд, алҳамдулилло, бародаран ё бародар. Бародари мусалмонои моан, алҳамдулилло, тоҷикем, тоҷик. О. Қабодиён, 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 Қабодиён. О, Қабодиён, Қабодиён. Ай Қабодиён, ай ай охе ҳам Тоҷикободу Қабодиён какая разница, ҳам баршда. Амрам ба фикрам Тоҷикистон ай ча намедонӣ дар ҷош ҷо чия. Ҷо медонам. Ахда ҳеҷ ҷоша намедонам. Қабодиён дар ҷои Тоҷикобод. Рост мегӯӣ, ман ҳам намедонам, ҳова. Тараф шаҳр ман намедонам, чун рост мегӯӣ. Медонам ки хайна. Бачаҳо аққурат нан бора бисёр нагу, аққурат накунӣ ки мардуми мо ҳам чанде гуфти аққурат накун ку бо бисёрташ менам мегӯям. Ба Худо дуои бачон мекунад. Ба Худо дуои бачон мекунад. Ҳамин Аҳмедам як ду таъмин аққурат мекунам, мегуфтам ки аққурат накунӣ, бо медим бо бисёртар шид, гак хаб шуд. Кам гуфтем, ҳамин ё ака Форад не аккурат мена беақлиш нафорад. Не вон гуфтаям ака гуфт ку ай баъди шваю ки ай. Чия медро ай чи ами. Барои ҳамун вор аҳамият нати ами. Охи нами ку бадбахто менависонанд, ами хел нигаҳ мекунем, як мегӯем ягон ча бухонум, ай пеш чишмум ҳамун мебура. Тез-тез менависонанд касофато. Уже профессионали кнопка, да, кнопка. Да, профессионали кнопка. Салом айдоми маълими Зафар. Ва алайкум салом маълими Зафар. Ва алайкум салом. О, хай ака дигар. Хай коро чӣ хела ҳама тоза ченҷа? Шукр худо майда майда ҷури дастидем ҳаминҷа. Ҳа, худо соз. Ин бародаро англисӣ нависондестанд, англисиёша бихон, ман наметавонам хонда. Иҷа алҳамдулилло бародарои узбек медроянд. Алло баракатшон так ман нигаҳшон мекунам, поёнда менависонам, кам камак мехонам, хеле ҷавоб дода метавонам да. Бачаҳои хуб алҳамдулилло ҳурмат мекунанд, эҳтиром мекунанд, алло баракат. Шери нарам ба худо. Ба худо шери нарам. Бо бисёрш бо бачаҳои мефаҳмидагиш бо мара занг мезананд, бо миннатдор бинам, бисёрша голосовоиш ва рамонро мебинам, бисёрша беҳад бачаҳои беҳад бачаҳои хубанд, бачаҳои хеле хеле бигӯм, бачаҳои благодарн, яъне таре ҳамин хизматат расидаеш нарасидаеш бовар ки то буги мекунӣ ки ҳама онҷота дуо мекунанд, дар ҳаққа дуои нек мекунанд, да хел бачакҳои хубанд. Ҳаминҷа я чандаш ҳаминҷо омем шукр бародар. Омадем хуб омадам дар ҳаминҷа ба худо бачаҳои узбек ай Узбекистон омам ба худо дар ҳаминҷа шинохтанам. Дар Баленса фаҳмидӣ? Так, он хеле бешо узбекам. Ва узбекам буд ҷо авари да тоҷикам арара шуда, на? Чира? Бачаҳо авари таги узбекам буданд. Ҳо, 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 ҳова, ҳова. Ҳо, бачаҳо узбекам хеле арара буданд, да бачаҳо. Ҳа, арара рафтагӣ буданд, да охи, ҳо. Аллоҳи зулҷалол қабул раҳмати кашидагӣ. Саломат бошӣ бародарҷон, саломат бошӣ, Аллоҳ баракат та. Худованд дар умру ҷонат баракат та бародар. Инам хеле. Дорушо дигар созӣ. Шукр, шукр. Москва худо Зайнура саломат бошӣ. Ва алайкум ассалом. Саломат бошӣ. Москва насиб боша, ҳозир ҳамёра чӣ кунем, ядаташ пушок фар надоштам. Пушокошон ҳама тика-тика, ҳамин курткаи бобоҷонам да чиёш кашидан гирифтан бурданаш. Ҳозир ҳамора сар форма кунан. Ана насиб боша биёян. Худо хоҳад, может пага иншолло. Ҳамёра чӣ кунем, ҳамин кадомаш пушоку пар надора, ҳаминҷа пушоку парошона чӣ кунем, дору поро ҳамин чизошона ана бигирем, чиз кунем. Платит кунан ҳамаи чизошона, баъд насиб боша ма раҳӣ мекунем, худо хоҳад. Может пага иншолло. Фаҳмо, фаҳмо. Ман хай охи як насиб кун рӯзи шанбе, якшанбе як ҷой акай бобоҷон як рӯз занг задам, гуфт нестам, дига нарафтам. Гуфт як рӯз биём ҷа. Иншолло ба ҳамроҳи худо меом. Э, чира гуфтам, э, субҳоналлоҳ. Чира гуфтам. Ҳозир созай связь. Нормально, созай, о. Субҳоналлоҳ, даиҷа будам. Э, даиҷа будам ки зангам забдан. Оли омада кори ҳамон бачаҳака дидан дар кор, бовар ки ина ду рӯз шид мара ажда доранд. Як бародармон ай московский ай ҳамадонӣ. Як бародармон ай московский ай ҳамадонӣ қатъи ҳамин кадоми ҳамин бачаҳо қатъи разбор мекунанд, гарданша мешикананд. Бале, бале, номроро ман додам, шо занг задам. Ҳо, он ҳам бечора гарданша мешикананд, ана ҷияни ӯра бурдагӣ маҳкам кардагиянд. Ҳозир гуфтам ака биём насиб боша, худо хоҳад барам биём барам рост ҳаморо якбора бибинемшу, барам ҳаморо ку бинем чӣ гап, ҳаморо ҳал кунем, худо хоҳад баъд намедонам. Ман гап задам, короче, мега ки бозӣ кардан, короче, хеле специально, не, ҳам бозӣ кардан, ҳам бозӣ кардиам. Ҳо, хеле ҷанг баре, не, ҳам аввал бозӣ кардан, ҳам хеле бигем, чӣ хеле ҳам калаша қапидай. Шикастай калаш, короче, ҷош намонда. Бачаки бузбала, ҳо дидимш, бачаки бузбала, бачаки хеле чӣ мегум дар куҷо дидамш, як бачаки бузбалаи хушрӯ, ҳамин хел базебак, мегум дар куҷое дидагишам, Ман нафаҳмидам, дига о шӯхӣ кардан, чӣ хеле кардан, дига нафаҳмидам. Ҳамун видеоҳоша ман дар роҳӣ кардан, гуфтам насиб худо хоҳад миём иншолло, мерем. На бечораи дигариша бурда маҳкам кардагиан, шӯхӣ карда бошанд, хо субҳоналло, намедонам. Хо бечора о ҳаёти ӯ бечора сӯхт. Хо ҳастанд бачаҳои московский, ҳастанд инҷа бародаро, ай московский ҳастанд? Ягон кас ҳастам инҷа? Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Я систа чӣ хеле ай нанависондест инҷа? Комментария хун бисёр шуда, мехонам, бисёр наменависам. О, ма ай ҳамунҷа. О, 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 ина бародаро бисёр будастанд. О, ай ҳамадо, ай чӣ будаста? Ай мо ноҳияи Ҳамадонӣ, ай муҷа будаста. Ҳо, ай муҷа будаста бечора. Ҳамиҷо дам ки бобои дорупшо канемо нависа. Ай московским бародаро, ма ай московским. Тоҷик, ай тоҷикободам. Тоҷикобод. Ай тоҷик, ай ғармам, ай ғарм, ай ғарм. Сағиро, ма ай Тоҷикистонам, ма бародарои ҳаматонам. Куҷое боша набоша, ай муҷа, ай Помирам, ай Ванҷам, ай Тоҷикободам, ай Исфараям, ай муҷо, ай ҳама ҷоям. Намедонам рости гап, бародарҷон, ку насиб худо хоҳад, агар ракӣ ки кунем, иншолло ба амри худо мерам мебинам, мефаҳмем ки чӣ гап шуда. Уҷа ман маълумоти пурра надорам. Мерам мебинам, худо хоҳад, мегум ҳам бачаак, ҳамун ҷияна ки ҳамура бечораро бурдан маҳкам кардагиан, дигар ӯам бечора айдасшон ҳеҷ намеоянд ки чикор кунанд. Ман насиб худо хоҳад бирам аиҷа, насиб боша, мерам мебинам, мефаҳмам ки чӣ гап ҳаст, не чӣ гап нест. Иншолло ба амри худо мегум то худо хоҳад. Кадом тоҷикобод мардума тоҷикобод ташвиш юкар. Эҷа мега ки чиба баъд ман намекунӣ, гап намезанӣ. Ман нани мегум, чиба намегум, ҳамаша мегум. Ман чӣ хел намекунам, гуам фақат ман мегум, чӣ га мегум? Фақат ман мегум, чӣ хел ман намегум? Сағиро фаромӯш накун, барои ҳама ай ҳама ҷоҳоям. Ай панҷ ани ҳастам, бо инами хеле. Ана о хай насиб боша, худо хоҳад ку бирем бибинем ку чӣ мешава нашава. Иншолло ба амри худо мегум тону. Худо нигаҳбон тону, бовар кун, ами биҷилакҳои поум хина хӯрд. Майло. Ҷон. Хоб бародарам, худо нигаҳбонтон боша. Майли бародаро, соз накарди корота? Хеле қариб, ман ҳам я 20 рӯз бо дарсам фармидан, ҳозир ҳам дистанционный дарсам дода истам барои барои ман тра дар вақти мактаби миёна баданат гуфтумуд ки бихун, то нахунд. Ин ҳеҷ омада пир шида, 40 дар омада, баъд хондан надар омада. Не, ҳамин сертификат мега надорӣ, ҳисоби авиакасса официально намешава, бояд намура бигирем, короче. Майли, хай иншолло мешавад, боз занг мезанам, ватсап да гап мезанем. Худо нигаҳбонтон бошад. Шерпаланго, дар амони Аллоҳ бошед. Хоб, майли.